мутахассисон муайян намуданд, ки табиат, боду ҳавои тоза, манзараҳои дилфиреб, кӯҳу пуштаҳо дар тарбияи кӯдак нақши бузург мебозанд. Дар ташаккули шахсияти кӯдак сурудхонии паррандагон, нигоҳубини гулҳои боғ, назар намудан ба манзараҳои гуногуни диёри азизамон, лаззат бурдан аз оби дарёчаҳо хеле муҳим аст. Агар муошират бо табиат камтар шавад, пас дар оянда ӯ метавонад ба мушкилот дучор шавад. Дар навраси муошират ба табиат ба ташаккули шуъури ҷамъиятӣ, пайдоиши ҳисси масъулиятшиносӣ, озодӣ, мустақилият ва эътимод мусоидат мекунад. аз ин ҷост ки дар ҷумҳуриямон истироҳатгоҳҳои зиёде фаъолият менамояд, ки дар тарбияи насли наврас нақши аввалин дараҷа мебозад. чун ҳар вақта барномаи навбатӣ дар вақти таътил аст, манзури шумо ва мо омадем ба шаҳри Турсунзода ба истироҳатгоҳи Ширкен то дидан намоем ки хонандагони вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, вилояти Хатлон ва ноҳияҳои тобеи марказ истироҳати худро чӣ гуна сипарӣ мекунанд. оё онҳо аз истироҳати худ розӣ ҳастанд? пас моро ҳамроҳ бошед. истироҳатгоҳҳо бо мақсади фароҳам овардани шароити мусоид дар давраи таътили тобистона барои беҳдошти саломатӣ ва барқарорсозии ҷисмониву равонии кӯдакон, инчунин мусоидат намудан дар инкишофи зеҳниву ақлонӣ, баланд бардоштани завқи зебоипарастӣ, тарбияи фарҳангиву маърифатӣ ва варзишии кӯдакону наврасон ташкил карда шудааст. кӯдакон дар боду ҳавои тозаи истироҳатгоҳ витаминҳои лозимаро гирифта, дар онҳо ҳисси ватандӯстӣ ва меҳру муҳаббат пайдо мешавад. индустриякон ба истироҳатгоҳҳо омада ба ҷаҳони ҷолиби саргузаштҳо меафтанд. қайд кардан ба маврид аст, ки дар истироҳатгоҳи Ширкенти шаҳри Турсунзода 7 даста буда, дар ҳар як даста 20-22 нафар хонанда мебошад, ки 38 нафар аз вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, 41 нафар аз вилояти Хатлон, 30 нафар аз шаҳри Душанбе ва зиёда аз 100 нафар аз ноҳияҳои тобеи марказ мебошад, ки дар умум ба 230 нафар баробар аст. дар истироҳатгоҳи мо бисёр озмуну чорабиён мешаванд. ман кӯшиш мекунам ки дар ин озмунҳо иштирок кунам. аё тоҷикистони озоди ман, умеди дилу хотири шоди ман, чу фарзанди ту ҳозирам бар дифоъ, ба ҳифзи ту ҷонро намоям фидо, ба ҳифзи ту ҷонро намоям фидо. ҳангоми даромадан ба истироҳатгоҳ мо кӯдаконро машғули бозӣ дидем, ки мувофиқи реҷаи истироҳатгоҳ пас аз наҳори онҳо ба бозиҳои даставӣ машғул мешаванд ва қисме аз онҳо ба сайру гашт машғул буд. дар ин истироҳатгоҳ ман толи 9 рӯз аст ки истироҳат карда истодам ва барои шумо як шеър пешниҳод карданиям. тоҷикистонро дигар қисмат макун, байни Хатлону Зарафшону Бадахшон, модареро чун тавон қисмат намуд, пора пора байни фарзандон. бозӣ яке аз намудҳои асосии фаъолияти ҷисмию зеҳнӣ, ки дар инкишофи ҳамаҷонибаи фардии бачаҳо муҳим аст. дар бозӣ талаби ба олами атроф таъсир расонидани кӯдак зоҳир гардидааст. дар бозӣ талаби ба олами атроф таъсир расонидани кӯдак зоҳир гардида, сифатҳои фикрӣ, ахлоқӣ ва иродавияш ташаккул меёбанд. амалҳои бозӣ дар кӯдакон дар натиҷаи тақлиди онҳо ба рафторҳои калонсолон ҳангоми муошират ба амал меояд. дар бозиҳои дастаҷамъи коллективӣ бачаҳо ба вуҷуд омада, сифатҳои дӯстӣ ва ҳамкории онҳо инкишоф меёбад. طولی چند سال است که در همینجا کار میکنم و با قرار یکجایی کمیته اتفاق کسبه و جمعیت سهامی گشاده شرکت آلومینی تاجیک ما 3 نفر دیرکتور و 2 معاونان در همین استراحتگاه کودکانه شرکن کار میکنیم. استراحتگاه کودکانه شرکن یکی از استراحتگاه بهترین در جمهوری تاجیکستان می باشد
همساله طول 19 سال است که در اینجا از تمام قلمرو جمهوری تاجیکستان کودکان آمده دم میگیرند. تمام شرایط ها اینجا مهیا است. میدانچه ها، میدانچه آبازی، در اینجا 4 وقت خوراک گرم میدهند. سرآشپز ما اکای دولتیار من فکر میکنم طول 30 سال زیاد در کارخانه کار میکنند و همه ساله در اینجا با کودکان خوراک های غذاشون بلند، یعنی از سفیده و از دیگر ویتامین ها بسیار یعنی تیار میکنند و به کودکان پیشکش میکنند. این سال استراحتگاه شرکت در 4 بست، یعنی در 4 بست کار میکند. الکی بست یکم دوم گذشت، بست سیوم ما حاضر در بست سیوم قرار داریم. در 3 بست زیاده از 300 نفری 900 نفر کودکان در اینجا تحصیل نمودند، در اینجا دم گرفتند. از تمام قلمرو جمهوری تاجیکستان، از جلالالدین بلخی، از شمس‌الدین شاهین، از یاوان، از وخش، از پامیر. من در بس سیوم زیاده از 40 نفر از پامیر، از بدخشان کوهی اینجا آمده بچه ها استراحت کرده ایستادند و کسانی که اینجا استراحت میکنند بچگان خیلی خرسند هستند که استراحت خیلی خوب است. شخصانی که در اینجا دم میگیرند کودکان هر سال میآیند برای دمگیری. ما در محفل‌های زیاد اشتراک میکنیم، از جمله رقص و بازی، سرودخوانی و شعرخوانی و به من در این محفل از همه زیاد رقص معقول است. волейбол ба ташаккули сифатҳои зиёди ҷисмонӣ мусоидат мекунад. ҷаҳишҳои гуногун татбиқи усулҳои бозӣ, қувваи мушакҳои пой, тан ва дастҳоро инкишоф медиҳад. дар волейболбозон қувва дар баробари суръати кашишхезии мушакҳо зоҳир мешавад. ин бошад боиси инкишофи суръат мегардад ки ин ба аз худ намудани техникаи волейболбозон мусоидат мекунад. тез-тез тағйир додани вазъияти бозӣ қобилияти волейболбозонро барои аз худ кардани ҳаракатҳои нав инкишоф медиҳад. در استراحتگاه بچگانه شرکت اشتراک میکنیم. در اینجا ما در چهاره‌بینی‌های فرهنگی و ورزشی اشتراک میکنیم. من میخواهم در آینده هم به این استراحتگاه بچگانه شرکت آیم. من در اینجا با ورزش مشغول میشوم و فوتبال بازی با من خیلی مشغول است. من میخواهم در آینده فوتبال بازی ماهر شوم. китоб ганҷинаи тафаккурҳост, маҳзани умеду орзуҳо, раҳнамо ба олами донишҳост. аз гузашта то ба имрӯз китоб барои инсон як маъхази бебаҳои ақлу хирад аст. ҳар як халқу миллат маҳз тавассути китоб ҳар як мероси гаронбаҳои худро дар тӯли асрҳо омӯхтааст. Очень сильно люблю читать. В общем, я читаю книги зарубежных писателей, например, Пауло Коэльо, Джон Грин и так далее. В свободное время мы с моими подругами стараемся чаще приходить в библиотеку и читать много книг. Мне очень понравилась книга «Алхимик», которую я уже прочитала где-то недели 2 назад. Это книга про пастуха, который искал, в чем смысл жизни, и, в общем, в конце концов он нашел этот смысл жизни. Смысл жизни — найти свою цель, и, в общем, чтобы она сбылась, твоя мечта. Вот, и я стараюсь читать очень много русских книг, чтобы развивать свой русский язык. Также читаю таджикские книги, чтобы развивать свой таджикский язык. Я очень люблю читать и советую всем, чтобы они тоже читали очень много книг. Мне очень понравилось в этом лагере. Я тут уже как 2-й раз, и хочу сказать огромное спасибо всем организаторам за все их очень интересные игры, викторины, за различные конкурсы и, конечно же, за еду и купание, за то, что они стараются обрадовать детей, отдыхающих. Всем спасибо. китоб манбаи илму дониш, сарчашмаи дарёи ақл, маҳзани фарҳанги миллӣ, пояи тамаддуни ҷаҳони мутамаддин, хоса оинаи ҳаёт ва калиди дари ганҷи сухан аст.
шиноварӣ чун дигар намудҳои варзиш аз қадим воситаи баланд бардоштани саломатӣ ва обутобӣ ба дам ба шумор меравад. шиноварӣ миёни мардуми тоҷик ҳамчун ҳунар, санъати варзишӣ, маҳорати мардонагӣ, ҷасорат ва чолокӣ машҳур аст. албатта вақте ки шиноварӣ ба қатори бозиҳои миллӣ шомил шуд, бояд ки мардуми тоҷик дар баробари савод омӯхтан шиновариро низ ба фарзандонашон омӯзонанд. зеро дар фасли тобистон мо хоҳем нахоҳем фарзандонамон майл ба овозӣ мекунанд ва аз ҳама муҳим бо омӯзондани ин намуди варзиш кӯдаконро аз ғарқшавӣ эмин нигоҳ медорем. ما در این استراحتگاه با بسیار بازی‌ها مشغول می‌شویم، مثلا فوتبال، والیبال، شناوری و دیگرها. از همه بسیار به من شناوری معقول می‌باشد. این چنین در وقت‌های حالی ما به کتابخوانی مشغول می‌شویم. به من این استراحتگاه خیلی معقول شده است. موافق رجا وقتی جدا شده دختران در شناوری به انجام رسیده ایستاده است و اینجا پسران در یک طرف استراحتگاه برای رسیدن نوبت خود برای شناوری انتظاری میکشند. баробари бозиҳои гуногун, тозагӣ ки зери ин истилоҳ мафҳуми покӣ, муҳити тоза, аз ифлосиҳо, покии ашёҳои рӯзгор, кӯдакон ва сару либоси онҳо, риоя намудани гигиенаи шахсӣ аввалин дараҷа мебошад. ҳамаи инсонҳо чӣ марду чӣ зан, чӣ кӯдакону чӣ болиғ вазифа доранд тозагиро ҳамчун воқеияти аввалин дараҷа, қарзи асосии инсонияшон шумурда, ҷомеа, маҳал, ҷои зистро ҳамеша тозаву озода нигоҳ доранд. тоза нигоҳ доштани ҷои зист, обикулу дарёҳо асоси ҳастии инсону ҳамаи мавҷудоти рӯи замин аст ва чун ҳамешагӣ мо аз тозагии сару либос ва хӯроку саломатии кӯдакон пурсон шудем. мо ҳар саҳар ҳарорати обро мебинем, месанҷем ва тозагии обро мебинем. баъд кӯдакҳо ба оббозӣ кардан ба иҷозат медиҳем. ҳамин замон ҳолати санитарии ошхонаро мебинем. ҳолати гигиению санитарии ошхонаро дида ва хӯракхӯрӣ нисф рӯзиба иҷозат медиҳем. дар баробари ин як рӯз ба ду маротиба саҳар ва бегоҳ хобгоҳҳои кӯдаконро ҳолати санитариша мебинем. ҳолати кӯдаконро дида мебароем. ба ташаккул ва инкишофи майнаи сар, рушди зеҳн ва бисёр омилҳои гуногун ки кӯдак ҳангоми истеъмоли ғизо ба даст меорад, интихоби хӯроки дуруст ва солим нақши аввалин дараҷа мебозад. барои он ки майнаи сари наврас инкишоф ёбад, бояд ба организми инсон моддаҳои гуногуни ғизоӣ ворид шавад ва ин ҳамаро истироҳатгоҳи Ширкен ба назар гирифта дар як рӯз 4 маротиба ба истироҳаткунандагон ғизои солимро пешниҳод менамояд, ки кӯдакон ҳам аз ин хеле розиянд. В этом лагере я уже как второй раз, мне здесь очень сильно понравилось, я люблю купаться, мне здесь нравятся фильмы, еда в первую очередь, различные мероприятия, викторины. Я хочу сказать огромное спасибо всем организаторам этого лагеря за то, что они пытаются сделать хорошо отдыхающим, детям в первую очередь. В общем, спасибо всем работникам, всем учителям, всем директорам, всем поварам за такую вкусную еду.
из-за такой хороший и отличный лагерь. ҳар як организм ба хоб ва истироҳат ниёз дорад, ки ба шарофати он метавонад рӯзи дигар барқарор шавад ва қувват пайдо намояд. норасоии хоб боиси кам шудани галлюсинатсияҳо, ихтилоли рӯҳӣ ва асабонӣ шудан мегардад. хоб на танҳо ба ҳолати рӯҳии инсон таъсир мерасонад, балки ба намуди зоҳирӣ низ таъсири бузург мерасонад. ин ба пӯсти рӯй ҳам дахл дорад. илова бар ин, чашмо истироҳат мекунанд, фишори хун ба эътидол меояд ва нафаскашӣ баробар мешавад. ҳоло бошад истироҳатгирандагонро мебояд то 2 соат, яъне аз соати 14 то 16 истироҳат намоянд. дар баробари бозиҳои гуногун, машғулиятҳои даставӣ, пайдо кардани дӯстони зиёд ва ҳамзамон озмунҳои зиёд ба монанди расмкашӣ, шоҳмот, озмуни беҳтарин суруд, инҷо истироҳатгирандагон аз боду ҳавои тоза ва табиати зебои диёрамон лаззат мебаранд. дар ҳамин ҷо барномаи навбатии дар вақти таътил ба анҷом мерасад ва саргузаштҳои ҷолибу фаромӯшнашаванда ин дустураконро интизор аст. хайр.